Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чихелен, созен, хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз бекортар шудем, барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Бисёри бардро ана мошинҳои хичона, хонаҳои хичона дар мо равон кардан, гуфтанд ки реклама кунем бардро. Мо имрӯз чихеле гуфтум бекортар шудем, ози нархҳои анвора гап мезанем. Марҳамат тамошо кунед, беҳтарин омадагиай. ва аз куҷое ки хона, замин, квартира дар кор аст, шумо дар комментария бинависед. Ман ҳаракат мекунам ки дар видеои оянда пешкаши шумо бикунам бародарҷоно. Агар ягон кас ягон чизи фурӯшӣ дошта боша бардро, инами рақамҳода танҳо дар ватсапаш бинависен. Чизера ки мисол реклама кардани хона, мошин ё ягон чи дигара мо реклама мекунем. Дар ҳамин рақамҳо ватсапшда бинависен ва ҳамун як дона лайки беплан барои меҳнатҳои мо биҷиқен. Худо нигаҳбонтон боша бародарҷоно, навора тамошо мекунем, рафтем. التماس میکنم تماشابینان محترم، هر یکی ما و شما الحمدلله مسلمان هستیم. التماس میکنم تا آخر این نوار تماشا کنیم. چقدر که شما دیدید که احوال این کودکک چقدر وضعین است و کمک ما و شما احتیاج دارد. التماس میکنم نگذرانید تا آخر تماشا کنید. در همین نوار لایک گذارید برای دستگیری انا همین کودک بیمار و این نوار رو به دوستانتان برسانید. با نام خداوند بخشنده و مهربان شروع میکنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و کل بینندگان محترم و برادرانی که از برای الله خیرها میکنند. الله متعال این خیرهای شما را قبول بگرداند. برادر عزیز، راستی هر روز قریب یک نوار به ما روان میکنند که التماس میکنیم به ما کمک کنید. дӯстони азиз, мегзарем ба эълонҳои имрӯза, бо диққат тамошо кунед. мошини фурӯши мо имрӯза бардро Volkswagen Passat 65 американка будай. соли баромадаш 2001, сӯзишвориш бензин, газ кор мекунад, газаш евро-4 объём моторош 2 литр, коробка передачи механикае бардро. танировкаша қатъи документош инами як моҳ нашидае ки танировка документш кардиянд. хоб али шанбеша ба ягон хона дар шаҳри Қурған ё шаҳри Душанбе да боша қарибиёшдам мешава, ай шаҳрам берун боша мешава бардро. мумкин хай болои сум бута. нархи мошини десем бардро 45000 сомонияй қарор дорад дар шаҳри Бохтар. 45000 сомон бардро али шанбеша ба ягон хона ё ки ана мефурӯшаша дар шаҳри Бохтарай. дӯстони азиз, эълон монад давом метиҳем. ана як бародар ами видеои хонаи фурӯшиша дар мо роӣ карда буд. ростигап як 2-3 рӯз кор доштем. ана ҳамин рӯз вақт ёфтем, ози анвора гап мезанем. хоб, хонаи фурӯши бародаро қарор дорад дар ноҳияи Восе, деҳаи Раҳмонбердӣ. хоб, хона аз 5 ҳуҷра ва 2 подвал, 2 кладовка иборат буда. обши бародаро участкаш 5 сотиқ ҷойгирай навистагиай. свет ов ҳастай, дар 3 хонаш зиндагӣ карда мешава. номерои Тоҷикистонаш ҳам ҳастай, номерои Россияш ҳам ҳастай. дар номерои Россияш имо WhatsApp дора бародарҷоно. хоб, нархи ҳамин хонае мебинен дар ноҳияи Восеай.
ана ҳамаша гуфтам, нархиш 125 000 сомонӣ мега, бо муомила ам дора, яъне ки арзон ам мешава бардро. марҳамат, ина касе дар хонаи арзон дар корай, метонен ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанен. дар ноҳияи восеай чихеле гуфтам. хоб, хай занг мезанен, ҳамаша мефаҳмед. 5 сотиқ замин, ана 5 ҳуҷра ва 2 подвал, 2 кладовкаи дигарам доштае. нархиш чихеле гуфтам 125 000 сомоние. хоб, тамошо кунем бардро. ана баъд ин хона буд дига хел хонаҳо ҳам ҳастай, хонаҳои арзон ҳам ҳастай бародарҷонон. бардро мегзарем ба эълони навбатӣ. хонаи десем бардоаҷоно қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафи чармгарони поён дабудай. хоб, заминаш 20 сотиқ мумкин зиёдтар боша мега. 20 сотиқ мумкин зиёдтар боша. 8 дар хона дора, ремонташ ана нормални будай. ову свет дора, ҳуҷҷатош 100%, ана ранги дачай гуфтагия бардро. мақсад ки ҳамин хонаи этаж дошта бошӣ, бо мисол ҳамин хонара бихарӣ зурайда, мисол ранги дачай. хоб, бо тагаш дарё мегзара, ба таги хона дарё мегзаштай. бассейни калон ам дора, ози дастурат чихеле мебинем, бассейни хушрӯ дора бардро, мисол ана ҷои хуб дай. нархша 550 000 сомонӣ мега. алиша мешава ба ягон хона дар Душанбе боша бардро. ин хонаи десен дар шаҳри Кӯлобай алиша мекада ё 550 000 сомонӣ мефурӯхтаиша. хоб, бардро ана иҷа гуфтагия ки ай шаҳри Душанбе хона боша, болоиш мада сум бутан ё 550 000 сомонӣ бихаранша. марҳамат, хулоса ина номерои телефонаш ҳастай. агар шумо мехоҳед ки маълумоти иловагӣ бигирен, метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанен, хонара ай шаҳри Кӯлоб бихарен. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. мегзарем ба эълони навбатӣ. ин хонаи десем бардро қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, қишлоқи Кӯлоббод, дар 5 сотиқ замин, 3 дар хона кардагия, ремонти хонаҳо чихеле десен коробкай, бания калидор дора, ҳоҷатхона ҳамом доштай, ову свет дӯстони азиз ҳастай. бо 15 та тахтаи 6 метра 50-каи дигаам бардро доштай. соҳиби хона мега ки срочни пулум дар корай, нархша 85 000 сомонӣ мега. и беҳтарин нархе бардро. касе харидори аниқ боша, бо арзонам мекадай. марҳамат, бардро метонен ки хонаи арзона 85 000 сомонида бихаренша. ина номерои телефонаш ҳастай. маълумоти бештара занг бизанен, беҳтарин нархе. хоб, дӯстони азиз, ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Бозорбой Буринов, деҳаи Сарчашма. 6 сотиқ заминда, 3 дар хона ва 1 калидор кардагиай, 2 подвали дига ам доштае бардро, ремонташ коробка, 1 хонаш тайёрай. хоб, дига хонаош катураш кардагиай, 1 хонаш бардро хай тайёр буда, мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. свет ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкамай. ин хонаи десен бардро ҳам фурӯшия, ҳам алишӣ. алиша мешава ба квартира дар шаҳри Ваҳдат боша, ё нархша 250 000 сомонӣ мефурӯхтиянд. бардро хай фаҳмидана, мисол устша 250 000 сомон ё мефурӯшаша, ё алиш мекуна ба квартира дар шаҳри Ваҳдат боша. ина номерои телефонаш, номерои поёнгишта, имо, ватсап дора. занг бизанен, хонаи беҳтарина. хоб, 250 000 сомонида бихаренша. дӯстони азиз, бисёри вақт менависем ки аз шаҳри Душанбе хона бонем. бардори нами хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ана ноҳияи Шоҳмансур гуфтагиай. хоб, соҳиби хона мега ки хона дорои 6 сотиқ замин, ана 4 дар хонара фундаментш рехтагӣ, 1 хонаш полни тайёрай мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. хоб, дорои ана 1 подвал, 1 тарафаш сменблок қати маҳкам кардагия, ҳуҷҷатош 100%, ҳоҷатхона тайёрай.
кӯчаи Каратегинский заминои навда будай, нархша 110 000 сомонӣ мега. бо касе харидори аниқ бошен арзонам мешава. марҳамат, занг бизанем бар дурӯ. бардорои азизами хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. дар 3.5 сотиқ замин 6 дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки 6 дар хона 3.5 сотиқ заминай дар шаҳри Кӯлоб сухдиён дабудай, ду хонаш тайёрай мега, дигарош коробка алиш ҳам меша ба хонаи сексия, яъне ки хонаи этаж қатиам алиш мешидай бардурӯ. хоб нархша 145 000 сомонӣ мега. беҳтарин нархай бардурӯ. ина номерои телефонаш, шумо метавонед ки маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. хонаи арзонаи шаҳри Кӯлоб 145 000 сомонда бихаред. 3.5 сотиқ замин 6 дар хона дорад. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. дар 6 сотиқ замин 4 дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки хонаҳо ремонт кардагиай. нависагия ки хонаи фурӯшӣ воқеъ аст дар ҷамоати Шаҳрак, кӯчаи Шерозӣ. ҳамхеле гуфтагия бардурӯ дар ноҳияи Ёвонай хулоса 6 сотиқ челе гуфтам 4 дар хона, нархиш 140 000 сомонӣ мега. арзонам мекуна, алишам мекуна. гуфтагӣ нест хай бардурӯ ба чӣ алиш мекунам. номерои телефонаш ҳастай, занг мезанед, мепурсен ки ба чӣ алиш мекунӣ, ё 140 000 сомонида мехаренша ва арзон мекадай. бардурӯ ва хоҳарои азизам, ин буд навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. чанд қе ки вақт ёфтем барои шуморо бардурӯи нака гап задем. мисол мо ҳам хай пайи кору бори зиндагӣ ярӯзпас дурӯзпас ки бекор мемонем бардурӯ. ҳамун хона, замин, мошин чизе ки рӯӣ мекунам барои шуморо нам хел гап мезанем. дӯстони азиз, раҳмат ки мисол то охири видео рақати мо буден. агар видео махбул шуда боша ҳам як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен. барои ҳаму мисол ҳаму гудаке ки маиб буд бардурӯ, барои ҳаму ҳам лайка биҷиқен ки ҳамин видео паҳн шава. бо мо хеле хурсанд мешавем. як дастгирӣ мисол ҳаму додаракай, хоҳаракай мешава. раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. овозо камтар гирифт. то видеои анда худо нигаҳбонтон боша бародарҷоно. худона эҳтиёт кунед. хай.